салому алайкум дӯстои азиз, бародаро хушхабар. Рубл боз ҳам боло рафт. Спитамин бан 1000 рубл 127 сомону 60 дирам. аз хади Сбербанк ба картаи душанбе сити сумравон ки 127 сомону 60 дирам мегзарад. эсхата 1000 рубл 127 сомону 50 дирам. аз Сбербанк ба картаи Орионбон сумравон ки 127 сомону 60 дирам мегзарад. хумо 1000 рубл 127 сомону 60 дирам. аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк Тоҷикистон сум равонкунӣ 127 сомону 50 дирам мегзарад. Алифбанк 1000 рубл 127 сомону 50 дирам. Коммерсбанк 1000 рубл 127 сомону 60 дирам. $100 1080 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.